ба фарзандон чӣ тавр пул кор кардан ва чӣ тавр истифода бурдани онҳоро талқин кунед. дили хайрхоҳ тақдим мекунад. барнома барои аҳли оила. ту барои ман азизӣ. ба фарзандон одатҳои ҳаррӯзаи зиндагиро таълим диҳед. волидайн бояд фарзандонро дар рӯҳияи худдорӣ ва дасткашӣ аз манфиатҳои худ таълим диҳанд. падару модарон бояд фарзандони худро талқин кунанд, то онҳо дар зиндагии ҳаррӯзаи худ зиндагии оддӣ дошта, аз либоси қиматбаҳо, хӯроки гаронбаҳо, хонаҳои баландарзиш ва боҳашамат худдорӣ кунанд. ба кӯдакон аз авони хурдсолӣ хондан, навиштан, донистани рақамҳо, мустақилона ҳисоб карданро ёд додан лозим аст. ҷавонон бояд дар масъалаи молиявии оила сарфакор бошанд. тасаввуроти нодуруст вуҷуд дошта дар бораи истифодаи маблағҳо ҷавононро ба хатарҳои зиёд дучор месозад. онҳоро дар масъалаи пул эрка кардан лозим нест, ки гӯё захираи адонашавандае вуҷуд дорад ва онҳо метавонанд аз он барои қонеъ гардонидани эҳтиёҷҳои худ маблағ ба даст биёранд. ба пул ҳамчун ба ҳадя нигоҳ кардан лозим аст ва ҷавонон бояд маҳдуд кардани хоҳишҳои худро биомӯзанд. ҷавонон, талаботҳои худро афзун накунед, бахусус агар даромади оила маҳдуд бошад. хоҳишҳои худро бо маблағҳои волидайни худ чен ва муқоиса кунед. оиди арзиши пул ба фарзандон сабақ омӯзед. пуле ки бе кӯшишҳои ҷиддӣ аз ҷониби ҷавонон ба онҳо дода мешавад, қадр карда намешавад. баъзеҳо маҷбуранд бо заҳмати вазнини пул кор кунанд ва бо маҳрумиятҳо дучор гарданд. бо вуҷуди ин, ҳолату вазъияти он ҷавононе ки аз куҷо пайдо шудани пул ва ба кадом арзиш ба даст омадани хӯрок ва чӣ қадар мушкил будани харидани хонаро медонанд, бехавфтар аст. хатое ки баъзан падарони сарватманд ба он роҳ медиҳанд. одамони сарватманде ҳастанд, умедвор ба он ки фарзандонашон чун дар айёми ҷавонии онҳо меҳнатдӯст, сарфакор ва олиҳиммат мешаванд. онҳо дар айёми ҷавонии худ ба сабаби камбизоатӣ дар аҳволи танг қарор ва маҷбур буданд бо ҷидду ҷаҳди зиёд кор кунанд. хислати падар дар мактаби сахти маҳрумиятҳо ташаккул ёфтааст. ӯ маҷбур буд дар ниёзу эҳтиёҷи худ сарфакорӣ нишон диҳад ва коргари серғайрат бошад. ӯ бояд тамоми қобилиятҳои худро ба кор мебурд, то хӯроку либос пайдо кунад. зиндагӣ ӯро ба сарфакор будан маҷбур намуд. падарон барои он кор мекунанд, то некуаҳволии моддии фарзандони худро таъмин намоянд. барои онҳо шароити беҳтарини зиндагиро аз он ки худашон доштанд муҳайё созанд. ин хатои маъмул аст. агар имрӯз фарзандон дар ҳамон мактабе сабақ меомӯхтанд ки падаронашон омӯхта буданд, мисли онҳо муваффақ мебуданд. падарон шароити зиндагии фарзандони худро дигар мекунанд. камбағалӣ ҳамсафари падар буд. писарро фаровонӣ иҳота кардааст. ҳама хоҳишҳои ӯ қонеъ гардонида мешаванд. хислати падари ӯ дар шароити сарфакории сахте ташаккул ёфта буд, ки ҳатто ба қадри хурдтари некӣ мерасиданд. майлу рағбатҳо ва хислати писари ӯро на шароиту вазъияте ташаккул медиҳад, ки замоне дар зиндагии падар ҷой доштанд, балки вазъияти имрӯза, сабукию осонӣ ва тағофул. харҷи беақлонаи пулро дастгирӣ накунед. оҳ, чӣ қадар пули зиёдро мо ба чизҳои нолозим дар хона, ба чизҳои сернақшунигор, ба либоси муднок, ба конфетаҳо ва чизҳои дигаре ки мо ба онҳо эҳтиёҷ надорем харҷ мекунем. падарону модарони азиз, ба фарзандони худ таълим диҳед, ки пулҳои бо заҳмати зиёд ба даст омадаро барои худқонеъгардонӣ сарф кардан лозим нест. онҳоро ҳавасманд гардонед, то ҳар маротибае ки имкон даст медиҳад маблағи ночизро захира кунанд, то онро дар вазъияти эҳтиёҷоти сахт истифода баранд. онҳо бо даст кашидан аз манфиатҳои худ одат карда таҷрибаи бойро аз худ мекунанд ва ин сабақҳо онҳоро аз одати исрофкорӣ нигоҳ медоранд.